салом дӯстон, дар олами футбол чунин навигариҳо ҳастанд ки бозии Бразилия ва Аргентина аз сари нав баргузор мегардад. Ягон тим ба шикасти техникӣ ҷазо дода нашуд, ҳарчанд рафтори ғайримантиқии духтурони Бразилия ба ақли одам рост намеояд ва бояд ин ба аъмоли худаш расонида мешуд. Қарор қабул гардид ки 4 бозингари Аргентини нафароне ки сабабгори файсал шудани ин бозӣ буданд, аз Бразилия берун бароварда шавад. Акнун рақобати Месси ва Неймар як бори дигар баргузор мегардад ва боварӣ дорам инро миллиардҳо одамон интизоранд. Хабари дигар ки ҳамаи каналҳои YouTube аз он мегӯянд, ин аввалин тамрини Роналдо дар Манчестер Юнайтед мебошад. Футболбози португалӣ рӯзи 14 сентябр метавонад дебют кунад ва худи ӯ ҳам инро бисёр мехоҳад. Аз ин хотир дар бозии тими мунтахабаш бо Озарбойҷон иштирок накард. Агар Роналдо дар он бозӣ корти зард намегирифт, имкони бо Ньюкасл бозӣ карданро надошт. Қонунҳои Британия ӯро маҷбур мекарданд ки ба карантини кӯтоҳ фаро гирифта шавад. Акун ки барвақт аз тими мунтахаб фориғ гардид, ба ҳайати МЮ пайваст ва ба тамринҳо шурӯъ кард. Рӯзи 14 ӯ бори дуюм дар либоси Манчестер ба майдон мебарояд ва инро ҳам миллиардҳо одамон интизор ҳастанд. Бо ҳамин хабари хуш мегузарем ба пешниҳоди видеои имрӯза. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x кайфсентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст доред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Джесси Лингар ояндаи худро фикр мекунад. Ин дар амалҳои ӯ таи чанд рӯзи охир зоҳир мешавад. Шартномаи бозингари англиз дар МЮ соли 2022 ба анҷом мерасад. Тибқи хабарҳо Лингар аз имзои шартномаи нав даст кашид. ин дасткашиданҳои нимҳимоятгари ҳуҷумкор сабабҳои худро дорад. ӯ мехоҳад пайваста дар майдон бошад. Барои дарёфти вақти зиёди бозӣ шуда Лингар хоҳиш дорад ки ба суолҳои худ посух пайдо кунад. Барои ӯ аз МЮ кафолати вақти бозӣ лозим аст. мавсимҳои гузашта дастаи Манчестер Юнайтед ин чизро ба Лингар дода натавонист. ин ҳам дар ҳолест ки Джесси дастпарвари мактаби футболи манчестериҳои сурх мебошад ва умед аз ӯ калон буд. ҳақиқати кор он шуд ки Лингар пайваста дар ҳайати захиравӣ монд ва ҳайати асосиро танҳо дар хобаш медид. нимаи дуввуми мавсими гузаштаро Лингар дар дастаи Вестхэм дар иҷора гузаронд. Маз дар Лондон Джесси Лингар бо шарофати бозии олияш лақаби Лингардиноро гирифт. Дар 16 бозии футболбози англиз ба задани 9 гол даст ёфта, 2 маротиба беҳтарин футболбози моҳ эътироф шуд. Аммо дастаи шаҳри Лондон пофишорӣ кард ва футболбози МЮ-ро харидорӣ накард. Ин ҳам дар ҳолест ки Манчестер Юнайтед ба нархи 25 миллион фунт стерлинг қаноат мекард. Муносибат ва амали Вестхэм ҳам дар ҳолати Лингар аҷиб аст. Лондониҳо 25 миллионро барои футболбозе ки қисми бештари голҳои дастаро дар марҳилаи дуюми чемпионат ба самар расон зиёдатӣ шумурд. Аммо аз лигаи приколҳо Премер-лигаи Россия Влачичро бо нархи 30 миллион хариданд. мақсади асосии Лингар маълум аст. ӯ мехоҳад ба мунтахаби Англия ба ҷоми ҷаҳони Қатар равад. барои ба ин орзу расидан Джесси бояд пайваста дар майдон бошад то боварии Саутгейтро соҳиб шавад. айни ҳол сармураббии мунтахаби Англия ин нимоятгарро ба бозиҳои интихобӣ ва дидорҳои рафиқона ҷалб мекунад. дар рақобат бар муқобили Андора Лингар гол ва ассистро ба номаш сабт кард. дидори навбатии МЮ муқобили Ньюкасл аст. интизор меравад ки Лингар бо шарофати бозиҳои хубаш дар тими миллии Англия бояд дар ҳайати асосӣ ҷо пайдо кунад. аммо суол ин аст ки дар кадом мавқеъ? бо эҳтимоли зиёд сегонаи хати ҳуҷумро Погба, Роналдо, Гринвуд ташкил дода, каме ақиб аз онҳо Фернандеш хоҳад буд. ин дар ҳолест ки МЮ ғайри онҳо боз дар ҳаят Санчо, Решфорд, Марсиал ва Каваниро доранд. пас Лингар бояд дар куҷо бозӣ кунад? хулас атрофи мавқеи Лингар дар МЮ нурӯшаниҳо хело зиёданд ки ҳалли онҳо аз Сулшер ва худи футболбоз вобастагӣ дорад. ҳимоятгари дастаи Челси Антонио Рудигер аз маоши худ дар сафи лондониҳо розӣ нест. айни ҳол ӯ дар як сол 7.2 миллион евро кор мекунад. аммо ҳимоятгари олмонӣ хоҳиш дорад ки дар шартномаи нав маоши ӯ зиёдтар бошад. Рудигер мақсад дорад ки дар як сол 11.2 миллион евро ба ӯ пардохт кунанд. Челси иштиҳои дифоъгари олмониро хеле баланд шумурда омода нест то ин қадар маблағро ба ӯ пардохт кунад. ҳамчунин сабаби дигари таваҷҷӯҳи ками Челси ҳам ҳаст. ин трансфери эҳтимолии Жуэл Кунде ба Лондон мебошад.
дар авзонаи трансферии гузашта Челси дифогари фаронсавиро харида натавонист, аммо Челси таваҷҷӯҳи худро ба ин дифогар кам накарда дар бозор аз пай ӯст. Ба рӯи дигар бошад дастаи ПСЖ мароғ зӯрӣ кардааст ва маоши мехостаи ӯро дода метавонад. Соли 2022 шартномаи Рудигер ба анҷом мерасад. Дифогари олмонӣ метавонад тобистони соли 2022 бепул аз Лондон рафта корномаашро дар пойтахти Фаронса шаҳри Париж идома диҳад. Дар Лондон як нафар бисёр хоҳиш дорад ки Рудигер дар Челси монад. Ин сармураббии олмонии дастаи Челси Томас Тухел мебошад. Мутахассиси немис аз роҳбарият хоҳиш кардааст ки масъалаи шартномаи нави Рудигер ҳар чӣ зудтар ҳалли худро ёбад. Гуфтушунидҳо бо дифогари 28-сола идома доранд. Агар Челси талаботҳои Рудигерро қонеъ карда натавонад, пас ӯ вариантҳои дигар хоҳад ҷуст, чунки барои соҳиб гардидан ба охирин шартномаи равғанӣ ӯ ба ҳамаи кор қодир хоҳад буд. Нимҳимоятгари дастаи Милан Франк Кеси яке аз он футболбозоне мебошад ки шартномаи ӯ бо расонироҳҳо тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад. Роҳбарияти Милан дар талоши тамдиди шартномаи нимҳимоятгари номбурда мебошад. Айни ҳол маоши Кеси дар Милан дар як сол 6 миллион евроро ташкил медиҳад. Ӯ мехоҳад аз ин бештар кор кунад. Милан ба ӯ 6,5 миллион евро дар як сол пешниҳод кард. Нимҳимоятгари марказӣ аз ин шартҳо даст кашида мехоҳад дар як сол 8 миллион евро ба даст орад. Гузашта аз ин ӯ мехоҳад 2 миллион евро ҳамчун бонус соҳиб шавад. Тибқи хабарҳо чунин миқдор маблағро ба Кеси танҳо дастаи ПСЖ дода метавонад. Як дастаи дигаре ки аз пайи Франк Кеси аст, ин Ливерпул мебошад. Дастаи ПСЖ ва Ливерпул дар сурати даст кашидани Кеси аз шартномаи Милан омоданд то тобистони соли 2022 ӯро бепул баранд. Ба дастаи Милан раҳми кас меояд ки бо чунин футболбозони ба пул ҳарис рӯбарӯ шудааст. Кеси ҳам мисли Доннарума ва Чалханаглу пулро интихоб карда мехоҳад ба дастаи дигар гузарад. Рафтори ӯ аз рӯи ҷавонмардӣ набуд ки дар аввал мегуфт 100% шартномаи нав имзо мекунад ва маблағи пешниҳод кардаи Милан ӯро қонеъкунанда аст. Аммо ҳоло фикраш дигар шуд. Аз даста маблағи зиёд талаб мекунад ва ҳар гоҳе ки Милан талаботи ӯро қонеъ кунад, боз маблағи бештар дархост менамояд. Ин аз рӯи одамгарӣ нест. Агар ҳамон вақт мақсади худро мегуфт, Милан ягон фикр карда барои пайдо намудани ивазкунандаи ӯ вақт медошт. ҳамлагари Барселона Серхио Агюэро дастаи Реалро масхара кард, зеро дастаи шаҳри Мадрид натавонист Килиан Мбапперо бихарад. ҳамлагари аргентинӣ меҳмони журналисти испанӣ Ибай Лионас буд ва дар рафти барнома чунин ибрози андеша кард: мо ҳар рӯз Мбаппе ба Реал мегузарад. Мбаппе футболбози Реал мешавад гуфтем. Аммо ҳақиқати кор он шуд ки Мбаппе аз ҷояш наҷунбид. рӯзи гузариши ӯ фаро расид, аммо ӯ дар Париж боқӣ монд. Ин сухан ба бозингари дастаи рақиб намезебад, аммо Агюэро маҷбур шуд. Ӯ аз суханҳои баранда дар бораи такрор ба такрор гирифтани номи Мбаппе ба ҷон омад ва ин тавр рафтор кард. Худи Серхио Агюэро айни ҳол бо сабаби осебаш наметавонад дар майдони футбол бошад. Реал Мадрид барои харидани Мбаппе ба Париж чанд маротиба пешниҳоди муфид кард. Пешниҳоди охирин 220 миллион евро буд, аммо парижиҳо аз фурӯхтани ҳамлагари фаронсавӣ даст кашидам. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.